салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон бахайр боша. хушомадед макаса ба канали мо. иҷа ба шумо як қафои тайёр кардани ужин. аллакай мо дар соат 4:30 мо обедё буд ки қати шавҳарам рафтем камтар продукта барои хона гирифтем, омадем аллакай ҷобаҷо кардам. ҳозир боша ака айпаи хӯрокпазӣ. рости ман мехостам хай камера килам камтарак магазиноя ки нашид хай ҳеҷ гап не дофидика иншоаллоҳ мекунем. иҷа мо дорем гӯшти мурғобӣ, камтар гӯшти мурғобӣ гирифтам, маринировать кардаге, просто кати картошка жарид мекунам ша тамом. дӯстони азиз, иҷа мо берун биромадем. мансур касе ин иҷа парки пеши хонамон ҳозир мерем, бо ваё мебиён, дугуномон мебиён, кӯдакашон каси мешинем ҳама каса. мансур мансур не иҷа чимона гирифтагем, ме вентиляторча майдака гирифтагем. ҳаво беҳад гармай. карияда пашти ҳама бисёр одам хеле вентилятори майдака ки мегавда. ҳавои Корея хеле борониам бисёр дошта боша, не ки буғай, беҳад буғай. мансур ту куҷо биромадӣ? мансур мансур ячи беруна дӯст медора, ҳамин берун боша ши дида. ана уҷада не площадка гӯем да, як ҷои хеле маҳкам кардагӣ барои сагҳо. бегаҳё одамо сагҳошона берун мебуроранд, ҳамҷада бозӣ мекунанд. Кореяда вирус сахт шудагиай, бисёр ҷоҳоро маҳкам кардастанд. дина фаҳмида будам ки ай ҳамин рӯз сар карда ами ду кас гаштан, ами ай ду кас ё зиёдтар гаштан як ҷоя манъ шудагиай. ак намедонем чӣ мешавад.
Lekin hami kan qashid ki hami virus paydo shudن ko mardum yagon bor maskashon apartida hamma maska mekunad. Be maska tamoman gashtан мумкин нест вообще. Даже нами Мансур намекунад маска назам бина маскара. Ягон ҷоҳода мисол чӣ мегӯям ҷоҳои серода вайда метроҳо ҷое ки умуман серода май ҳамҷуда мегӯян ки маска кӯдакта бемаска нагардон мегӯян. Сахча пеши Мансур омадеста. Мансур баба. Баба диди пеш ту омад. баба фуро бозӣ кун Мансур чӣ ба хаб кардӣ? Мансур фуро Мансур баба бин баба идга даба дӯстадай баба майда будам қад дӯст медошт ҳозиро нигоҳ намекунам. фуро раин баба бини фуро опака баба ра бин опа молодец ана ҳама баба пеш ту омадиста. Диди баба пеш ту омадиста. баба кароси беҳад сага дӯст медорам. ҳоли ҷа сакамай рӯз чука ҳар вақтам қа бисёр бегаҳомо берун мебурмадем қа саго бисёр ҳозир чута камай мумкин ака савқини хеснавми проварда боша. Мансур бабаи калона диди? ина баба лоло кун Мансур ана лоло оло баба лоло кун ана ана молодец накун Мансур сага гӯшоша кашидеста. опа хес уна бо баба Мансур вай бития нигоҳ кардиста. Мансур баба бития нигоҳ кардост. ина устоса сагурам бисёр шидиста. боз чаи кӯдака чӣ кардиста. ози агар ҳавай ай худш боша нигоҳ намекуна вообще. Биё. кӯдакон бозичашона шикаста. Давомш Нурия, инай Ойша, инай Било, инай Камила. раҳмат барои шиносоӣ. ташаккури зиёд. Нурия ты чё ба ҷо шидасти ҷада? Асалом. ой чӣ хеле. бия асалом куне. Асалом. уна рав пеши Мансуршон бозӣ кун. Нурия пеши Мансуршон рав. Билов ба мерафтааст? дӯст медорад кӯдаки майдара? инҷа зиёфат буда зиёфат. чӣ хӯрдестен шумо? ممکنه автограф گیرن شما چطور چشمتون سینه کردین باشه دیگه مسافرم اینا بیلالچک اما کی خودت ای بری بلوگ زارن بیلالی ما هم بیا یک اینا بیلالچک
Билу? Кайф, кайф, мехдуш. Una gol, Nuriye. Una gol. Una gol. Masur tufkun بعد دانا كن. بیا آیشا. اینجا بیا. اینا دوستانی عزیز ما اک ناو خونه رفتیم بیرونم تاریک شد کودکان ندار آمدن هم خمه کنیم شونه بیاین خونه گفتن نمیدروین نمی طرف خونه ما های نیدون ندون دیگریش منصور هم خوش گرفته خواب داره روز میره وقت یک پالا خواب میزنه اینجا جای کامپیوتر ساز کنی اینه میترسه خانه ما اینه یک میتاش Svetomongirion